ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи саиди ҷумъаро бар ҳар яки шумо муборакбод мегӯем. дар ин рӯзи беҳтарини ҳафта қарор дорем ва дуо мекунем ки ҳамаи мо чӣ орзу ҳавасе ки дорем худованди меҳрабон ба орзу ҳавасҳоямон бирасонад ва ҳамеша дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошен. навори имрӯзаду якчанд мошинҳои гуфтагии шумо ҳаст ва насиб кардагӣ бошад бо рӯзи шанбе якшанбе наврҳои нав аз мошинбозори душанбе барои шуморо пешкаш мегардонем. раҳмат ки бо мо ҳастем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. худованди меҳрабон нигаҳбонатон бошад. Mercedes сечка бардаро хуб некар хубш камераш кресан тамошо кунед. 99 солай объёми 2.4 қати автомат газ бензинай ҳолаташ хубаш свет сафед ҷа салонша мегирам тамошо кунед. коробкаш автоматай климат контрол телевизор кондитсионерш ҳам кор мекунад. ҳолати хуб шавим беҳтарин ша асоидаки сечка мақбулай. Elegant сечка 4 таваллонаш навай. чандаш футировадака 85000 бо муомилаам дороха. номро та мегӯ ё ки ҳамҷомон 92 714 44 44. то ман онро якара мемонам занг занед сечка касоида ки мақбул мешавад ҳолати беҳтарин шавидиам мешавад. я моторш ҳам гирем мо BMW бародаро хубинаяка ҳолати хубаш барои шуморо камера мекунем тамошо кунем. 2002 солай объёми 1.8 қати 4 табаллоншна свет сия як салонша камера мекунем тамошо кунед асоида ки мақбул мешаванд озякара мемонад. монтирул аст коробкаш механикай 235000 пробег дора чехолош наван кондитсионерш кор мекунад. чандаш тировадака 40000 сомон бо муомилаам дорам. номро та мегӯяка номро та 2002 5 та 5. хоб ина BMW бензини холия яка гази бензинай ба ҳуҷҷат дора ҳуҷҷатушам 1 сола
Mercedes یک بردارو خوب نکته حالتی خوبی دیگهش камераш мекунем тамошо кунем 2008 сола панорама старстоп ҳорни фула 4 та балонушнав свет дар яхча задаги местай меганаш акам ҳолати хубша имжи оз як салон шама гирам тамошо кунем дар электропакет мултирол коробкаш автомата консайрш кор мекунам 113,000 пробег дора каталог панорама ҳамаи чизош ҳаст кӯжни салон объёми 7,5 қатия ба чанд шуфти рака? Ира 148,000 бо муомилаам дороха. Ҳам номро ҳамон мешава? Номро 901 66 29 29. Хона номро якам ҳаст, зани қатун муомилаи хуба мекунам. Навардагианаш. Оля, ҳамин брава ки у дума рафт. Боз ҳамин брава. Mercedes сечка бардаро хуб наякта ҳолат хубаш 2000 солай анҷом як гаш қатия газ бензине неки ба бензин мегарда газ еврочорам дора чорта балонш навай свечамо хунам бестен оз як салон шамо гирим тамошо кунем коробкаш механик 188,000 пробег дора консолишам кор мекунам чихунду ҳам машинаман ҳуҷҷатош яксола ҳай таъмировкаш ҳам яксола ака таъмировкаш буд мешавад леки ҳуҷҷатош яксола ҳай чанд шифтира бадака 68,000 меган дар савдо мешава 68,000 бо муомилаам дора номро якара мемонам занг занем номро тамегӯ яка 4 31 481 хоб сечка сечкаи беҳтарин ай ҳамаи ҷош навай ҳамин бозорда бо баъзе сечкои ҳастанд ки ҳамон қисасаян қайси 100,000 мегӯяд Mercedes сечка бардара хуби наятайга 95 сол объем як гаш қати камераш мекунем тамошо кунем чоло ҳамаш нава салон тоза салон ҳамаш тоза коробкаш механик консолер надора дора
Ова, ای هم مرسدس هست تو мали гамеса. ها بابا تمام Мали кузмио. Уҷа дора балака. نه اونجا نداره اونجا اونجا نداره. توش هرچی معامله داره Дора, газ бензина? نه بنزین خوله Бензини холия чанд ҷусти ба нархша? ها Нархша. 55 تا بس معامله داره 55000 бомонам дора номро тамебия ка. 00 007 66 66 75 75 75 хуб ман номро як кара мемонам занг занем қайтон муомилаи хуб мекунам